Ассаламу алейкум ба ҳамаи подписчикои Акай Абдулло. Раҳмат ки шумо подписация мекунед, лайк мемонед, комментария менависед. Мо бовар карда билет мехарем. Мо ҳозир қарор дорем аэропорти Внуковада. Нархи билета ҳозир ма мерам ай компанияи Ютер мепурсам. Внуково, Душанбе. Рафтем. Здравствуйте, можно уточнить цены? Внуково, Душанбе. На какую дату? На сегодняшнюю. Сегодня есть одно место по цене 17 108 рублей, но это только покупка на сайте самостоятельно. Спасибо огромное. А на завтра и на послезавтра, наверное, нету рейсов, да? Так, завтра тоже есть рейс, опять-таки из Внуково в 22:10. На завтра есть немного дешевле, 15 258 рублей. Спасибо огромное вам. Благодарю. ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар мекунед мо билет мекунем. Боше ҳаматон хай чӣ ки мегуфтем дар комментариҳо менавистем ки хоҳара бугӯ румол кунена, я бало карда румол пӯшондемша. Боше ҳаматон ва иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҳар рӯз ё ки як рӯз пас видео партоем, шутоби ки ай хабарҳо шуморо хабардор кунем. Ва нарх навои билет дар у видео мам гуфта будам, дар ин видео мам бо мегум ки кадоме ки возможност дора ай ҳозира бигира ки барое ки қимат мешава. Ҳар сол вақте ки наздики ид мешава уже рейсҳо да ҷона мемонад, чи рейс пересадка, чи рейс Ташкент ай 20 боло меомад билета. Барои мо кадоме возможност дошта боша бигира хубтар ай. Ва чӣ хел ки хоҳар ҳозир авиакомпанияи Ютера пурсид, яъне хатон нафаҳмед ки билета қимат гуфтед, дар пеш хатон авиакасса пурсиде, и толка Ютер компания буд ки ай Внуково парвоз мекунад. Ҳастай билетҳои арзон Урал компания ва Сомон Айрам ки уже билетҳоша арзон кардагай. Душанбе бугем то 11-12 ҳазор ёфтестем, ай ҳама арзон, кулло боша 7-8 ҳазор, ай ҳама арзонаш. Ва шумо занг мезанед, мисол мегӯем 15 число чанс май, мо мегем ки 10 ҳазор, чӣ мега дар видеош 7 ҳазор гуфте, шумо 10 ҳазор гуфтесте. Мисол шумо занг бизанен, бигем ки дар кадом числои ҳамин моҳ 7 ҳазорай, барои ки баъзе числоҳода ҳастай ва иншаллоҳ мегем. Мисол ҳозир ман нарх навои билета мегӯм, шумо да бо мумкине ки қиматшава ё арзон шава, баъд мегем ки гапшон ба видеошон туғри нагирифт. Даже нархое ки дина дар видео мо гуфтем, имрӯз уже изменид шидагиай. Ҳар як видеода номером дар комментария ҳастай, занг мезанем, мепурсе, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Агар ки занид бошем, WhatsApp да плюс 7 номеро сохранӣ мекунед, галасаво ё ки сообщение менависед, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. Ва барои пересадка граница агар ки мисол битонен рафта, Тоҷикистон арзонтар меғалта. Барои ки мисол Тоҷикистон не дига шаҳрҳо буген, Ташкент, Армения ки аваям ай 30 ҳазор болотар ғалидестай. Обратно ҳам арзон шудагай, ҳам ай Россия ай ҳама шаҳрош ба Тоҷикистон ва ай Тоҷикистон ба Россия ай тараф рафтан тест дар кор нестай. Ва як хабари дига, ай ҳама хабари муҳим ҳаме ки мисол компания SM ҳамаи рейсҳоша ба дига шаҳрҳо отменид кардаги буд, бо рейсҳоша монда дина айдамадед ва парвоз кард. Хушхабар, мисол нафарҳои ки билет гирифта буданд, бисёри авиакассаҳо гуфта буданд ки мисол то рейсҳоша намонанд, пултон возврат намешава, ваучерто ислая рейси дига оформитш мекунем. Мисол кадоме ки билет дошт ай компания SM метавонад ки дар авиакассаш муроҷиат кунад, шутоби ки числои оянда да оформитш кунад. Ва ту чӣ мегӣ барои мардуми тоҷик, барои мардуми муҳоҷир? Ягон чӣ мегӣ? Ҳаматон бошед. Лайк монед, комментария нависед, телефон кунед. Будем ждать.